Салом алейкум, дӯстони азиз. Айни замон мо дар деҳаи Сурхи шаҳри Исфара қарор дорем. Аз номи кулли бонувони шаҳри Исфара ва манам муаллима, раиси занони ҷамоати деҳоти Сурх, барои дидорбинии Мадина Сидиқзода омадем. Хоҳари азиз, ин туҳфаҳои хотирмо аз номи бонувони Исфара Фиҷӣ будааст. Ман аз номи кулли бонувони шаҳри Исфара, бигзор ҳамеша тансиҳату хонаобод бошад. Зиндагӣ, зиндагӣ, сар ба по бандагӣ, гаҳе шону шараф, гоҳе шармандагӣ. Аз канори ҳама гарчи ҳасти ҷудо, ногаҳон шавқате мерасад аз Худо. Аз канори ҳама гарчи ҳасти ҷудо, ногаҳон шавқате мерасад аз Худо. Эй ҳамсадо, маро карди садо, вале нашнидамат. Эй вой Худо, ман аз олам ҷудо, сера масаламат, кӯи ғам ҳастӣ.